салом ба якоякатон бинандагони беният гиромии радио зудӣ, умедворам хубу хушед ва омодаи шунидани хабарҳои тоза. соат бо вақти прагада ва дар Москав 12 аст. Ман Шалогул Хоҷа дар чанд дақиқаи дигар чун ҳамеша дар ҳамин вақт бароятон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам ва чун маъмул аз роҳ парвозҳо ва қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон низ бароятон хоҳам гуфт ва умедворам то охири суҳбат чун доим моро тамошо мекунед. шурӯъ мекунам аз хабари муҳими ҷаҳонӣ. Сенат ва маҷлиси намояндагон ду палатаи Конгресси Амрико мухолифати баъзе вакилони ҳизби ҷумҳурихоҳ ба тасвиби натиҷаҳои интихоботи президентӣ дар аёлати Аризонаро қабул накарданд. Дар ин аёлат номзади демократ Ҷо Байден пирӯз шудааст. Дар ин байн тарафдорони президент Доналд Трамп бо хушунат вориди бинои Конгресс шуда раванди тасвиби натиҷаҳои интихоботи президентиро барҳам заданд. Дар тирпаронӣ як зан ки ҳамроҳ бо тарафдорони Трамп вориди шуда буд ба ҳалокат расид. Расонаҳои амрикоӣ навиштаанд ки зани фавтида ҳаводори Трамп собиқадори нирӯҳои мусаллаҳ буда 4 давра дар нирӯҳои ҳавоии амрико адои хидмат карда буд. Полиси Вашингтон мегӯяд 3 нафари дигар дар ба истилоҳ ҳолатҳои тиббии фавқулода ҳалок ва 52 нафар боздошт шуданд. пешбинӣ мешавад ки Конгресс раванди тасвиби натиҷаҳои интихоботи президентӣ дар 50 аёлати амрикоро идома бидиҳад. эҳтимол дар чанд аёлати дигар ҳам вакилони ҷумҳурихоҳ ба тасвиби натиҷаи интихоботи президентии амрико эътироз кунанд. Президенти мунтахаби амрико Ҷо Байден вуруди хушунатбор ба бинои Конгрессро ҳамлаи бесобиқа ба демократияи кишвар номида аз президент Трамп даъват кард ки тавассути телевизиони давлатӣ хитоб намуда аз конститутсияи кишвар ҳимоят намояд. Байден ҳамчунон аз Трамп даъват кард ки тарафдоронашро ба ҳифзи оромӣ ташвиқ кунад. То охири моҳи январ ширкати ҳавоии Somon Air аз шаҳрҳои гуногуни Русия ба Тоҷикистон беш аз 130 парвози чартерӣ анҷом хоҳад дод. Мақомоти тоҷик ҳанӯз ҷадвали расмии парвозҳоро нашр накарданд, вале Икром Субҳонзода гуфтааст ки ҳавопаймоҳои чартерӣ чун моҳҳои қаблӣ ба интиқоли мусофирон идома медиҳанд. Ба гуфтаи ӯ то поёни ҳамин моҳ ҳамарӯза аз Русия ба Душанбе аз 4 то 6 парвозҳои ғайринақшавӣ сурат хоҳанд гирифт. Чун маъмул парвоз аз шаҳри Москав ва боқӣ монда аз минтақаҳои дигари Русия мешаванд. Мусофироне ки ба ватан бармегарданд бояд бо худ маълумотномаи ташхиси COVID-19-ро дошта бошанд ки 72 соат қабл аз сафарашон дода шудааст. Барои кӯдакони то 3 сола гирифтани ин гуна маълумотнома лозим нест. ҳамон гуна ки мусофирон мегӯянд, нархи парвозҳои чартерии ширкати Somon Air аз Русия ба Тоҷикистон аз 3800 то 33100 рубли русӣ мебошад. Дар айни замон дар моҳи январ ҳар ҳафта 3 ширкати русӣ аз шаҳрҳои Душанбе Хуҷанд ва Кулоб ба шаҳрҳои гуногуни Русия 20 парвози чартерӣ анҷом медиҳанд. Ширкати Уральскии авиалинии ҳар ҳафта 18 парвози чартерӣ дорад. Нархи билети ин ширкат аз 4000 сомонӣ оғоз мешавад. Ширкатҳои Ютер ва S7 ҳар ҳафта як бор парвозҳои чартерӣ анҷом хоҳанд дод. Ютер аз Душанбе ҳар ҳафта як парвоз ба Москав дар рӯзи шанбе ва S7 дар масири Душанбе Новосибирск рӯзи панҷшанбе хоҳанд дошт. Нархи камтарини билети S7 4700 сомонӣ ва аз Ютер 5150 сомонӣ муқаррар шудааст. Гуфта мешавад ки ин парвозҳо барои шаҳрвандони Русия ва шахсоне ки барои сафар ба он кишвар асос доранд пешбинӣ гардидааст. ҳамчунин ин модда парвози чартерӣ аз Душанбе ба Минск ва баръакс сурат мегирад. Парвозҳои ширкати Somon Air-и Тоҷикистон ва Белавияи Беларус мусофиронро метавонанд байни ин ду кишвар интиқол бидиҳанд. Парвозҳо ба гуфтаи мақомоти тоҷик вобаста ба шумораи мусофирон сурат хоҳанд гирифт. Яъне ин ба он маъно аст ки агар ҳавопаймо аз мусофирони зарурӣ пур нашавад, метавонад парвоз лағв гардад. Зимнан Азия Плюс бо такя ба манбааш дар хадамоти гумрук аз боз шудани як гузаргоҳ дар марзи Тоҷикистону Узбекистон иттилоъ додааст. Гузаргоҳи Саразм Ҷартепа воқеъ дар шаҳри Панҷакент ва ноҳияи Ургут ба хотири интиқоли молу маҳсулот ифтитоҳ ёфта, тариқи он ба рафтуомади сокинони ду кишвар феълан иҷозат нест. Постгоҳи мазкур аз моҳи марти соли гузашта бино ба пандемияи коронавирус баста буд. Ба гуфтаи хабаргузорӣ дар ин муддат аз 17 гузаргоҳи
мавҷуд буда танҳо 3 тои он барои воридот ва содироти молу колои байни ду кишвар фаъолият мекард. аз 1 октябр ӯзбекистон сарҳадҳояш аз ҷумла марзҳои заминиашро барои шаҳрвандони тоҷикистон бо риояи қоидаҳои муайян боз кард. ва бояд гуфт феълан танҳо ба 3 гурӯҳи шаҳрвандони тоҷикистон ва ӯзбекистон гузаштан аз марз иҷозат аст, яъне ба донишҷӯёни мактабҳои олии ду кишвар, ба онҳое ки дар қаламрави тоҷикистону ӯзбекистон ҳамсар ё фарзандонашон бошанд ва афроде ки барои убури марз аз ситӯди ҷумҳуриявии тоҷикистону ӯзбекистон оид ба муқобила бо коронавирус иҷозаи хаттии дахлдор доранд. ва агар шумо дар ёд дошта бошед, чанд рӯзи пеш аввалин парвози чартери аз ӯзбекистон ба душанбе фуруд омад, вале гуфта мешавад ки дар бораи парвозҳои минбаъдӣ ҳеҷ хабаре нест. ҳарчанд мақомоти ду кишвар дар ин замина ҳанӯз аз моҳи ноябр гуфтугӯро оғоз карда буданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон аз як сӯхтори фоҷиабор дар ноҳияи Ашт хабар медиҳад. ба қавли манбаъ сӯхтор шабонга хонаи як сокини 76-солаи ҷамъияти орионои ин ноҳия замоне ки бошандагони он дар хоб буданд ба коми худ кашид. ба ҷои ҳодиса хадамоти оташнишонӣ сафарбар шуда алангаи оташро хомӯш карданд, вале дар пайи он соҳибхонаи 76-сола ба ҳалокат расидааст. мақомоти дахлдор ҳам сабабҳои аслии сӯхтор ва ҳам ҳаҷми зарари расидаро муайян мекунанд. сабаби сарзадани сӯхтор риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи бухорӣ гуфта шуд. бояд гуфт ки дар як ҳафтаи ахир ин ҳодисаи дуввуми ҳалокатбор бинобар истифода аз бухорӣ аст. дар шаби соли нав 2 сокини шаҳри Ҳисор аз дуди ангишт ба ҳалокат расида, як каси дигар ба бемористон интиқол дода шуда буд. наҷотбахшони кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Хатлон дар ҳудуди шаҳри Леваканд ҷасади сокини 38-солаи ноҳияи Айниро аз дарё пайдо карданд. гуфта мешавад ки ба эҳтимоли зиёд ӯ бо мақсади суиқасд ба ҷонаш худро аз обанбори нирӯгоҳи барқиёбии Леваканд ҳаво додааст. ҷасад ба мақомоти дахлдор супорида шуда тафтишот дар ин замина ҷараён дорад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. хабарҳоро идома медиҳам. ҳафтаи равон аз оғози фурӯши саҳмияҳои нирӯгоҳи барқиёбии Роғун расо 10 сол гузашт, аммо аз суд ё баҳраи саҳмияҳо ҳанӯз даракӣ нест. қисми аз сокинон мегӯянд бовар надоранд ки аз саҳмияҳои харидаашон рӯзе фоида бигиранд. мақомот тавсия медиҳанд мардум саҳмияҳоро ҳифз кунанд, чун бо поён ёфтани сохтмони нирӯгоҳ аз онҳо баҳра ё дивиденд хоҳанд гирифт. мақомот ҳам дар Тоҷикистон хилофи қонуни ҷамъиятҳои саҳомӣ дар бораи дахлу харҷи нирӯгоҳи Роғун ба таври шаффофу ошкоро гузориш намедиҳанд. соли 2 бор нишасти саҳмдорони нирӯгоҳи Роғун бо ҳузури чанд намоянда аз ҳар ноҳияи Тоҷикистон дар Душанбе барпо мешавад. дар ин ҳамоишҳо хабарнигорон аз расонаҳои мустақил роҳ намеёбанд ва натиҷаҳои молии ҷамъият манзури ом намегардад. аксари сокиноне ки саҳмияҳои Роғунро хариданд аз он бештар барқ мунтазиранд то пули сарбахш. барқе ки ҳанӯз сокинони Тоҷикистон аз камбуди он ранҷ мебаранд. рӯзи 5 январ ширкати барқи тоҷик эълон кард ки лимит ҷорӣ шудааст. сокинони рӯстонишин дар Тоҷикистон ки 70% ҷамъияти кишварро ташкил мекунанд, шабҳои сарди зимистони имсол барқ намегиранд. дар ҳамин ҳол масъулони ситоди ҷумҳуриявӣ назорати истифодаи сарфакоранаи нирӯи барқ ва ҷилавгирӣ аз барқдуздӣ дар суҳбат бо расонаҳо гуфтанд ки аз рӯзи ташкилёбии ин ситод то 26 декабр дар сартосари Тоҷикистон то 4381 ҳолати истифодаи ғайриқонунии нирӯи барқро ошкор карданд. ситоди мазкур рӯзи 10 декабр таъсис ёфтаву масъули он вазорати корҳои дохилӣ мебошад. ин ситод дар зарфи 16 рӯз 42 миллиону 676 ҳазор сомонӣ қарзҳои муштариёнро рӯёнида муайян кардааст ки бар асари истифодаи барқдуздӣ 1 миллиону 300 ҳазор сомонӣ зарар расонида шудааст.
кормандони милисияи шаҳри душанбе як ронандаеро дастгир карданд ки дар 1 дақиқа 15 маротиба қоидаи ҳаракати роҳро вайрон кардааст. ба боздошти ин ронанда нашри навори қоида вайронкуниҳояш дар шабакаҳои иҷтимоӣ сабаб шуд. вазорати корҳои дохилии душанбе мегӯяд сокини 25-солаи пойтахт Юсуфҷон Обидов дар мошинаш Toyota Camry ҳангоми ҳаракат дар хиёбони ҳофизи Шерозӣ қоидаҳои роҳро нодида гирифта барои ронандагони дигар вазъияти садамавиро ба амал овардааст. гузашта аз ин ӯ ба талаби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ итоат накарда худравашро манъ накардааст. дар нисбати Юсуфҷон Обидов парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. ба ӯ то 300 сомонӣ ҷарима ва ба муддати 1 сол маҳрум шудан аз ҳаққи идораи мошин таҳдид мекунад. ҳамчунин дар шаҳри Кӯлоб як сокини 27-солаи ҷамоати зиракӣ бо гумони тамаҷҷӯӣ дастгир шудааст. ба гуфтаи мақомоти интизомӣ ин мард бо як ҷавонзани 24-сола ним сол муносибати ошиқона доштааст ва аз моҳи август бо таҳдиди ифшои маълумоти бадномкунанда аз ҷабрида беш аз 13 000 сомонӣ гирифта рӯзи 4 январ ба воситаи телефон ба ӯ занг зада боз 18 000 сомонии дигар талаб кардааст. гумонбар таҳдид кардааст ки агар пул надиҳад маълумоти бадномкунанда дар бораи ин ҷавонзандро дар интернет паҳн мекунад. бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ мегӯям. бонки миллии нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 90 дирам муқаррар кардааст. қурби рубли русӣ нисбати дирӯз поин омадааст. имрӯз 7 январ 1000 рубли русӣ расо 152 сомониву 20 дирам таъин шудааст. ташаккур мегӯям ки то ин дақиқа моро тамошо кардед. шуморо дар барномаи хабарӣ бо хабарҳои бештар аз ин ва гузоришҳои рӯз мунтазирам. худро эҳтиёт кунед ва сипос ки бо мо ҳастед.